бинандагони азиз, дар нашрҳои гузаштаи барномаи кӯҳнавардӣ мо ба шумо дар бораи баландтарин кӯҳҳои фатҳшуда ва фатҳнашудаи ҷаҳон маълумот дода, феҳристашонро бо тартиби аз кам ба зиёд пешниҳод намуда будем. Ин навбат бошад тасмим гирифтем то ба шумо дар бораи баландтарин кӯҳҳои Тоҷикистони биштосоямон, ки дар ҷолибияту зебоӣ ва баландӣ миёни кӯҳнавардони олам ном бароварданд, маълумот диҳем. 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил намуда, ҳамагӣ 7% он ҳамворӣ мебошад. масоҳати бузурги мамлакатамонро кӯҳу дараҳо ва дарёҳо ишғол намуда, он аз қаторкӯҳҳои Помир ва Тионшон иборат аст. баландии ин қаторкӯҳҳо аз рӯи мавқеъ мухталиф буда, дар бархи ҷойҳо баландии кӯҳҳо 3000 метр ва дар ҷои дигар бошад ба 7495 метр мерасад. дар сарҳади шимолии Хамиши Фарғона дарозиаш 300 км ва бараш то 170 км ҷойгир шудааст. дарозии бузургтарин аз шимолу ғарб ба ҷанубу шарқ 700 км ва аз шимол ба ҷануб 350 км-ро ташкил медиҳад. ҳамин тавр дар феҳристи 10 кӯҳи баландтарини Тоҷикистон мавқеи даҳумро қуллаи Раҳиммасов бо баландии 6507 метр ишғол кардааст. он дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. қуллаи мазкур дар гузашта ба ифтихори донишгоҳи Ленингради Русия пас аз кашфаш аз тарафи экспедитсияи Помир дар солҳои 1932-1933 Ленинград номгузорӣ карда шуд. аз соли 2021 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қулла ба номи академик ва таърихшиноси тоҷик Раҳиммасов иваз карда шуд. дар рӯйхатамон ҷои нуҳумро қуллаи Энгелс бо баландии 6510 метр ишғол намудааст. он дар ҳудуди ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир буда, ҳамеша барфпӯш мебошад. маротибаи аввал ин қулла соли 1954 фатҳ шудааст. дар паҳлӯи кӯҳи мазкур ду пиряхи Тоҷикистон ба номи Наспар ва Кишти Ҷароб ҷойгир шуданд. мавқеи ҳаштумро дар феҳристамон қуллаи Гармо бо баландии 6595 метр ишғол кардааст. он дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир буда, ҳамеша барфпӯш мебошад. аз паҳлӯи кӯҳ пиряхи Гармо ва боз якчанд пиряхҳои дигар ҷойгир шуданд. маротибаи аввал ин қулла соли 1916 аз тарафи астроном ва геологи русиягӣ Вячеслав Иванов фатҳ карда шудааст. ҷои ҳафтумро дар рӯйхатамон қуллаи Карл Макс бо баландии 6726 метр ишғол намудааст. он дар ҳудуди ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон воқеъ гардида, доимо барфпӯш мебошад. тамоми масоҳати пиряхҳои паҳлӯҳои қулла 120 км мураббаъро ташкил медиҳад. бори аввал ин қулла соли 1946 аз тарафи кӯҳнавардони шӯравӣ Евгений Белицкий, Евгений Абалаков, Анатолий Багров, Евгений Иванов, Александр Сидоренко, Алексей Угаров ва Пётр Семёнов фатҳ шудааст. мавқеи шашумро дар феҳристамон қуллаи Муъмин Қаноат бо баландии 6740 метр ишғол кардааст. он дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон воқеъ гардида, ҳамеша барфпӯш мебошад. дар паҳлӯи қулла пиряхҳои Октябрский ва Савоқдараи Калон ҷой гирифтанд. то соли 2022 ин қулла Октябрский номида мешуд. пас аз қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, қулла ба номи шоири халқии Тоҷикистон Муъмин Қаноат тағйири ном кард. соли 1955 бори аввал қуллаи Муъмин Қаноат аз тарафи экспедитсияи Иттифоқҳои Касабаи шӯравӣ бо сарварии Евгений Белицкий фатҳ шудааст.
ҷойи панҷумро дар рӯйхатамон қуллаи Москав бо баландии 6785 метр ишғол кардааст. он дар ҳудуди ноҳияи Лахш ҷойгирӣ шуда ҳамеша барфпӯш мебошад. дар нишобиҳои поёни қулла пиряхҳои Гандо, Суғрон, Фортанбек ва ғайра мавҷуданд. 31 августи соли 1956 кӯҳнавардони гурҷистонӣ ва украинӣ бо роҳбарии Гигинеишвили ва Черевко қуллаи Москавро бори нахуст фатҳ карданд. мавқеи чорумро дар феҳристамон қуллаи Истиқлол бо баландии 6974 метр ишғол кардааст. он дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир буда, дар нишобиҳои он як зумра пиряхҳои чун Язғулом, Хабарвивхат ҷойгир шуданд, ки пиряхҳои бузургтарини Авроосиё Громгржимайло ва Федченкоро ибтидо мебахшанд. қуллаи мазкур то соли 2006 инқилоб номида мешуд ва моҳи июли соли 2006 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо номи Истиқлол табдили ном кард. нахустин маротиба соли 1954 қуллаи мазкур аз тарафи кӯҳнаварди шӯравӣ Алексей Угаров фатҳ карда шудааст. зинаи сеюмро дар рӯйхатамон қуллаи Озодӣ бо баландии 7105 метр ишғол намудааст. он дар ҳудуди ноҳияи Лахш ҷойгир буда доимо барфпӯш мебошад. қуллаи мазкур то соли 2020 ҳамчун қуллаи Корженевскӣ шинохта мешуд. моҳи майи соли 2020 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қулла бо номи Озодӣ иваз карда шуд. маротибаи аввал соли 1953 қулла аз тарафи гурӯҳи кӯҳнавардони шӯравӣ бо сарварии Алексей Угаров фатҳ шуд. ҷойи дуюмро қуллаи Абуалӣ ибни Сино, Собиқ Кауфман ва Ленин бо баландии 7134 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир буда аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи барфпӯш соли 1928 кӯҳнавардони олмонӣ Карл Вин, Оеген Алвайн ва Эрвин Шнайдер баромаданд. ва ниҳоят дар феҳристамон ҷойи аввалро қуллаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 7495 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. вай дар ҳудуди ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар қаторкӯҳҳои Помир ҷойгир буда, аввалин маротиба фатҳи ин қуллаи баландтарини Тоҷикистон соли 1933 ба кӯҳнаварди шӯравӣ Евгений Абалаков даст додааст. биянагони азиз, ин буд феҳристи 10 кӯҳи баландтарини Тоҷикистон. пайгири барномаҳои мо бошед. дар нашрҳои навбатӣ барномаи кӯҳнавардӣ мо ба шумо боз дигар маълумотҳои ҷолибу заруриро пешниҳод менамоем.